салом алейкум бародарон ва ҳамҷиёрони азиз. ман ҷамшед ёров мебошам, ҳуқуқшинос ва аъзои шӯрои олии паймони миллии тоҷикистон. мехостам каме бо шумо дар бораи қазияи баланд бардоштани нархи интернет аз тарафи хадамоти алоқа ва хадамоти зидди инҳисории ҷумҳурии тоҷикистон бо шумо суҳбат кунам ва ҳамчунин якчанд таклиф оиди бекор кардани ин қарори зидди мардумӣ ва зидди қонунӣ ба шумо пешниҳод кунам. дар ин мавзӯъ аллакай бархе аз шаҳрвандон, фаъолони сиёсӣ, фаъолони ҷамъиятии тоҷикистон баромад карданд ва мавқеи худро, мавқеи аҳолиро оиди ин қазия гуфта гузаштанд бо нишон додани зарарҳо ба иқтисодиёт, ба соҳаи маориф, ба ҳуқуқҳои инсон дар намуди муошират бо ҳамдигар, дар намуди дастрасӣ ба маълумот ва маориф ва дигар. ҳама инҳоро ман дастгирӣ мекунам ва онҳоро дуруст мешуморам ва дар ин ҷо мехостам каме фақат аз ҷиҳати қонунӣ ва таъсири ин қарор ба ҳуқуқ ва озодиҳои мо суҳбат кунам. мо ҳамагон медонем, ки дар шароити ҳозираи иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон, ки қисми зиёди аҳолии мо дар шароити сатҳи пасти молиявӣ қарор доранд ва сари вақт ҳатто сари вақт ба аҳолӣ маошам пардохт карда намешавад, ҷойҳои кории холӣ нест ва қисми зиёди маблағҳои ба дастомадаи оилаҳои тоҷикистониён фақат барои хариди озуқаворӣ ва пардохти хароҷотҳои коммуналӣ сарф мешавад. дар натиҷаи баланд бардоштани нархи интернет шаҳрвандони мо маҷбур мешаванд, ки тарафаҳои арзонтарини операторҳои мобилиро истифода баранд, харидорӣ кунанд, ки шумораи мегабайтҳои он хело кам аст ва ё умуман аз истифодаи алоқаи электронӣ ё ин ки интернет дасткашӣ кунанд. дар ин ҳолат онҳо камтар ва умуман бо хештабори худ, ки мо медонем зиёда аз 2 миллион аҳолии тоҷикистон дар ғурбат мебошад, дар муҳоҷирати меҳнатӣ мебошад ва ҳамарӯза онҳо дар алоқа бо хештабори худ дар тоҷикистон ҳастанд. алоқаи онҳо бо хештабори худ кам мешавад, камтар аз интернет маълумотҳои лозимаро мисол барои омӯзиш, барои баланд бардоштани савияи касбии худ метавонанд гиранд. инчунин дастрасии онҳо ба воситаи ахбори оммаи алтернативӣ камтар мешавад. ҳамин тариқ метавонем гуфт, ки баланд бардоштани нархи интернет чунин ҳуқуқ ва озодиҳои моро аз қабили муошират, аз қабили ҳуқуқ ба гирифтани маълумот, ҳуқуқ ба муроҷиат ба мақомотҳои дахлдори давлатӣ ба воситаи алоқаҳои электронӣ, ҳуқуқ ба истироҳат ва ғайраро маҳдуд мекунад. дар ин ҷо мехостам якчанд муқаррароти сарқонуни ҷумҳурии тоҷикистонро, ки қарори мазкур ба онҳо дахолат кардааст ва ҳуқуқҳои мо вайрон мешавад, маҳдуд карда мешавад, гуфта гузарам. мутобиқи моддаи 30 сарқонуни ҷумҳурии тоҷикистон ҳар кас ҳуқуқ ба озодии сухан, нашр, ҳуқуқи истифодаи воситаҳои ахбори оммаро дорад. мутобиқи моддаи 31 сарқонун бошад, шаҳрванд ҳуқуқ дорад шахсан ё якҷоя бо дигарон ба мақомоти давлатӣ муроҷиат кунад. мутобиқи моддаи 37 шаҳрванд ҳуқуқи истироҳатро дорад. мутобиқи моддаи 41 шаҳрванд ҳуқуқи таҳсилро дорад. дар замони муосир танҳо бо истифодаи шабакаҳои интернетӣ ва алоқаҳои электронӣ аз ин ҳуқуқ ва озодиҳо мо метавонем пурсамаратар истифода барем ва баланд бардоштани нархи интернет ва алоқаҳои электронӣ боиси кам истифода бурдани онҳо гашта ҳуқуқҳои мазкури моро дар ин соҳаҳо маҳдуд мекунад. бояд гуфт, ки мутобиқи талаботи моддаи 14 сарқонун маҳдуд кардани ҳуқуқ ва озодиҳои инсон ва шаҳрванд танҳо ба мақсади таъмини ҳуқуқ ва озодии дигарон, тартиботи ҷамъиятӣ, ҳимояи асосҳои сохтори конститутсионӣ, амнияти давлат, мудофиаи мамлакат, ахлоқи ҷомеа, сиҳати аҳолӣ ва тамомияти арзии ҷумҳурӣ раво дониста мешавад. акнун худатон хулоса бароред, ки кадом асосҳои дар ин моддаи овардашудаи сарқонун боиси он гаштааст, ки хадамоти зидди инҳисорӣ ва алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ин қарори ғайриқонуниро бароварданд. чӣ зарурият буд? бо баланд бардоштани нархи интернет ва маҳдуд кардани дастрасии он ба аҳолии кишвар чӣ гуна
ҳуқуқ ва озодиҳои дигарон, тартиботи ҷамъиятӣ, ҳимояи асосҳои сохтори конститутсионӣ, амнияти давлат, мудофиаи мамлакат, ахлоқи ҷомеа, сиҳати аҳолӣ ва тамомияти арзии ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин карда мешавад. Ба кадом роҳ? ман ҳамчун миллионҳо шаҳрвандони Тоҷикистон аз баланд бардоштани нархи интернет розӣ нестам. онро ғайриқонунӣ ва зидди миллӣ меҳисобам ва мо бояд ҳукуматро бо роҳҳое маҷбур созем, ки ин қарори зидди қонунии худро бекор кунад, чунки он на ба манфиати мост. ҳуқуқ ва озодиҳои инсон мутобиқи қонун, мақсад, мазмун ва татбиқи қонунҳо, фаъолияти ҳокимияти қонунгузор, иҷроия, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва худидоракуниро муайян мекунад. яъне тамоми қарору қонунҳои қабулшаванда бояд ба манфиати мардум бошанд, на ин ки бар зидди онҳо. барои ҳамин мо бояд чораҳое биандешем, ки ин қарор бекор карда шавад. навиштани мактубу муроҷиатҳо дастҷамъона ба сардори давлат, роҳбарияти хадамотҳои мазкур, ки қонунро ин қарорро қабул кардан албатта зарур аст. ҳамзамон ба фикри ман бояд гурӯҳе аз шаҳрвандон ва ё шахсони ҳуқуқӣ дар кишвар барои бекор кардани қарори зидди мардумӣ ва зидди қонунӣ ба суди маҳаллӣ ҷойгиршавии мақомоти қабулкардаи ин қарор бояд муроҷиат кунанд. мутобиқи муқаррароти боби 24 Кодекси мудофиаи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар асоси талаботҳои моддаи 254 ва 255 кодекси мазкур, шаҳрвандон ва ташкилотҳо ҳуқуқ доранд, ки дар суд қарор ва амал ва ё беамалии мақомоти ҳокимияти давлатиро мавриди баҳс қарор диҳанд, агар чунин шуморанд, ки ҳуқуқ ва озодиҳои онҳо вайрон карда шудааст. ин қисми якуми моддаи 254 кодекси мудофиаи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва шакли пурраи ин моддаҳоро ман дар описанияи ҳамин видео дар зер гузоштаам. метавонед шумо баъдтар бо онҳо шинос шавед ва онро ҳамчун як истифода барои навиштани ариза истифода баред. ҳамзамон зарур аст, ки бо баробарии пешниҳоди ариза ба суд, аризаи иловагӣ, аризаи барои таъмини даъво ба суд пешниҳод карда шавад, ки ин мутобиқи талаботи моддаи 142 Кодекси мудофиаи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки гуфтааст суд ҳуқуқ дорад тибқи аризаи шахсони иштирокчии парванда барои таъмини даъво тадбирҳо андешанд. ва аз суд талаб карда шавад, ки то ҳалли аризаи мазкур ва ба қувваи қонунӣ даромадани қарори судӣ вобаста ба ҳамин аризаи пешниҳодшудаи шумо, иҷроиши қарори ғайриқонунии хадамоти алоқа ва хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон боздошт карда шавад. ва дар ин ҳолат мо метавонем, ки муваққатан иҷроиши ин қарорро мавқуф гузорем ва ҳамзамон бо изҳорот ва пикету гирдиҳамоиҳои мавқеи шаҳрвандии худро дар назди ҳукумат оиди ин масъала расонем, то ин ки ин қарор ҳарчи тезтар бекор карда шавад. ташаккур барои диққататон.